Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Фирӯзас влог. Влогро оғоз мекунам бо нишон додани харидҳои худам. Дӯстони азиз, ман зуд харид мекунам, зуд вале кам, аз он сабабе ки агар мо бисёр чиз харем, мумкин ки вай вайрон мешавад, хӯрем ва мо аз ҳамин сабаб ҳам кӯшиш мекунем ки продуктаҳоро, ҳамаи маҳсулотҳоро тару тоза, яъне свежи харид кунем. Ва ба шумо нишон медиҳам ки ман чӣ харидам. Румолам, дӯстони азиз, ба ман румол мезебад ё намезебад? Шумо чӣ фикр доред? Пӯшидани румолро хеле дӯст медорам. Фасон чӯ? Дӯстони азиз, сар мекунем. Мана ин халин пирожкиҳо, кати ҳар гуна сабзавотҳо дарунаш беҳад бамаза. Ма якташ аллакай хурдам. Фруктово як корзиночка. Ой, ин клубникаҳош меғалтад, ман бояд ба холодильник зудтар гузорам. Блинчики. Дӯстони азиз, албатта ки мо метавонем дар хона блинчики пазем. Аз он сабабе ки мо фақат банд ҳастем, корҳоямон зиёд ҳастанд ва придётся маҷбур мешавем ки мо равем харем. Аммо занҳое ки дар хона мешинанд, кор надоранд, метавонанд онҳо дар хона пухташинанд, вақташон бисёр ҳастанд. Тафарон ки онҳо рецепти асобини худашона доранд. Бисёр ҳам бамаза. Боз яктор из пирожни аз ҳама назмедагии ман. Бинед. Дӯстони азиз, ман намедонам, лекин ман барои чӣ сахт намин ҳар гуна кабутиҳоро сахт дӯст медорам. Ҳам хел шушта, ҳам хел мехӯрам, реза накарда. Дар инҷо ман гирифтам райҳон гирифтам. Дар инҷо гирифтем нон, чӣ буд номи ин? Райҳон. Ана баъд кабути, гашнич, чӣ хел гашнич, помидорчики и бодиринчики, ананас, ана ҳамин буд камтарак хариди имрӯзаи ман. Имрӯз хостам ки ягон чӣ пазамро ба нишон диҳам, вале гуфтам ки корҳоям бисёр ҳастанд. Вақти кофӣ ёбам, мо ягон чӣ пазам нишон бидиҳам ва ҳаракат мекунам ки бештар вақтамро бо шумо гузаронам. Ҳар рӯза ҳамун ваи худамро ба шумо нишон бидиҳам, ҳамун кору фаъолиятамро ба шумо нишон медиҳам. Вақте ки подписчикони мо ба 1000 мерасанд, ман оиди худам ба шумо маълумот медиҳам, оиди кору фаъолиятам ва ғайра, таҳсилам, ҳамаш. Дастгирӣ кунед, лайкро гузоред, подписатсия кунед. Дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгириятон. Хуш омадед боябор ба канали ман. Раҳмат ки лайк мемонед, тамошо мекунед ва бо ман ҳастед.